18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳон Набиёфро ифтитоҳ намуданд. иншооти нав аз 5 ошёна ва таххона иборат буда дар он фаъолияти 5 шуъба ва дармонгоҳ ба роҳ монда шудааст. баъди мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав бори аввал дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд фаъолияти ҷарроҳихона, ҳуҷраи эҳё, наҷот ва беҳискунӣ ба роҳ монда шуд. ин мизи ҷарроҳӣ ҳаст. бори аввал дар муассисаи мо насб карда шуд. то ин дам дар ҷарроҳихона мо вуҷуд надошт. мо бемороне ки ба табобати ҷарроҳӣ ниёз доштанд ба дигар беморхонаҳо ва беморхонаи вилоятиву беморхонаи пойтахт равона мекардем. акнун мо имконият дорем ки ҷарроҳиҳои ба монанди ҷоғар, ҷарроҳии ғадудҳои қафиси сина, гинекомастия, ҷарроҳие ки бемориҳои ғадудҳои болои гурдаро дар инҷо анҷом диҳем. дар маҷмӯъ бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 40 дастгоҳу таҷҳизотҳои муосир ворид гардиданд ки имрӯз шароити фаъолияти ҳар яки мо беҳтару хубтар гардидааст. ворид намудани зиёда аз 40 номгӯи дастгоҳу таҷҳизоти нав барои ташхису табобат имкониятҳоро барои хизматрасонӣ ба нафарони гирифтори диабети қанд, бемориҳои ҷоғар, ғадуди зери меъда, бенаслӣ, норасоии ғизо, фарбеҳӣ, диабети ғайриқандӣ ва дигар намуди бемориҳо ба талабот мутобиқ гардонид. инчунин дар марказ 4 шуъбаи нав қабул, ҷарроҳӣ, бемориҳои ҷоғар ва кӯдакона таъсис дода шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини марбутаи соҳа ва табибонро барои истифодаи босамар аз шароити замонавии мавҷуда ва хизматрасонии сатҳи баланд вазифадор намуданд. маркази эндокринологии вилояти Суғд пеш 2 шуъба фаъолият мекард бо 80 кат. баъд аз спурдани бинои нав қариби 200 кат фаъолият мебарад. дар бинои нав 62 воҳиди кори иловагӣ пайдо шуд. агар пеш маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд як сол ба қариби 2000 то 2300 бемор бистарӣ мешуданд, баъд аз спурдани бинои нав қариб то 5000 беморҳои бистарӣ мешавад, табобат мегиранд, муоине мегузаранд, ташхис мегузаранд. мо кормандони тиб ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхорию дастгирии ҳаррӯза миннатдории худро баён мекунем. шароитҳо хеле ҳам хуб аст. мо оянда ба халқи худ ҳамчун табиб хизмат мерасонем. бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав шумораи катҳо аз 80 ба 200 расид. барои ташкили корҳои омӯзишӣ, дарсҳои амалии донишҷӯён ва гузарондани чорабиниҳои гуногун, толору ҳуҷраҳои таълимӣ мутобиқ ба тарҳи муосир мавриди истифода қарор гирифтааст, ки барои баланд бардоштани самаранокии фаъолият ва беҳтар шудани сифати таълим мусоидат мекунад. мо ба пешвои миллат
اساسگزار صلح و وحدت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان منتداری صمیمانه خود را بیان می‌نماییم که چنین انشاءات‌ها را به ما تامین می‌نمایند. در مؤسسه مذکور شرایط‌های بهترین تجهیزات و دستگاه‌های نوی معاصر وارد گشته است. همه این باعث می‌گردد که ما سری وقت تشخیص بیماری دیابت قند، فربهی، جاغر و دیگر بیماری‌های اندوکرینی را گذرانیده اصول‌های نوی طبابت را برای پیشگیری عرضه‌های آنها جاری نماییم. طول 9 سال اخیر در همین بیمارخانه فعالیت میبرم. من دانشگاه دولتی طب آلتای فدراسیون روسیه را ختم کرده برای خدمت خلق و وطن خود، برای بیماران خود، برای خدمت به همین بیمارخانه کاربری کرده ایستاده‌ام. ما جوانان کوشش میکنیم که سطح و صفت خدمت طبی را بلند برداریم. در مرکز کلینیکوی اندوکرینولوژی ولایت سوخت شبکه یگانه اکسیژندهی مطابق استانداردهای جهانی تامین شده تکنولوژی هوادهنده فعال است. انشاءات نوی تندرستی در دایره تطبیق نقشه چرابینی‌های جشن 35 سالگی استقلالی دولتی بنیاد گردیده در مرکز کلینیکوی اندوکرینولوژی ولایت سوخت برای تشخیص و طبابت مطابق به طلبات شرایط فراهم آورده شده است. صحن بینو چراغان و سبزپوش گردانیده شده است.